Намоз фақат дар як моҳи муборак Рамазон фарз нест. Намоз ибодат аст, ки аз рӯзи булуғ, 12 солагит, то омадани марг, ғарғараи ҷон дар гулӯ, фарз аст. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Бинобар вақте ки ту Рамазон дар намоз мехонӣ, 11 моҳи дигар намоз тарк мекунӣ, ту бандаи Рамазон ҳастӣ, на бандаи Худо. Ту ошиқи Рамазон ҳастӣ, на ошиқи Худо. Худованд бандааш дӯст медорад, ки ӯро дӯст дорад, на Рамазона. Худованд бандааш фардо дохили беҳишташ мекунад, ки аз амри ӯ пайрав бошад, на ба хотири хиҷолати мардум, ки ҳама дар Рамазон масҷидӣ мешаванд, қатишон масҷид мераваду ғайри Рамазон роҳи масҷид тарк мекунад. Худо аз ин ту банда безор аст, азизи ман.